Ассалому алейкум, Антон азиз. Зинда саломат хона обсар бошед. Барои прописка шумода мисол овардан будам ки вақте ки мо дар Чечня будем, як хоҳари чечин ҳамсоли ман аст, дар хона шуморо 3 сола прописка кард. Ба мо прописка кардаги будем, дар хонаи ҷойи прописка зиндагӣ намекардем. Баъд ҳар региони райиси қонун қоидаша дорад. Баъд омадан проект кардан ки мисол чӣ дар ҷойи прописка зиндагӣ намекардем. Мо прописка будем дар хонаи ӯзанак 3 сола моро прописка кард бе сум бе ҳеҷ чӣ. Дар дигар ҷо зиндагӣ мекардем. Баъд ӯзанака вай кардан, файро кардан, мара бурдан, ҷарима кардан занака. 20 сум мара прописка карда духтар чанд 3 сола РВП гирифтанда. Ҷаримаш кардан, дела карданша, 3 сола кор чӣ карданша, чӣ мегӯянд, озод карданша. Ба ман чанд бор занака гуфтам ки барои ман шунидам хеле шуморо чӣ кардан, бурдан овардан. Гуфт ки не, ман ба хотири Худованд шуморо мега ёрдам кардам. Худованд бо мара та қиёмат мега аҷрша медиҳад. Ягон бор ҳам занак мара нагуфт ки мара ҷарима кардам барои ту Исусу. Аҷияни мара акаш ариза дода гуфтиям дар свет мемонем та холата наёрӣ барои прописка. Кора дидем чӣ шудагия? Холаро прописка карда, ман гуфтам прописка накунед, дар кор неста пропискаи шумо. 3 сол шуда хонаи ҷиянам пропискаам 3 сола. 3,5 сол мешавад. Да ин июл, август, сентябр, октябр, ноябр, декабр, январ. 3 солу 6-7 моҳ мешавад. 3,5 соло. 2022 прописка кардаги буд. Ай хонаи занакнам 3 сол прописка кардем. Якм иро дела кардан, иро кор озод кардан. Ҳамине. Суд дела кушоданшам. Баъди 3 соле ки вайш таом шуд, муаллимаи оддӣ буд, ҳамсоли ман муаллимаи математика, завҷ кардан. Мара гуфт ки би раҳмати Худованда ки ман туро ёрдам кардам, Худованд мара дараҷаи паст ба дараҷаи боло бурд. Завҷ мактабаш кардан. Мара мега ки ҳамин хоҳари чеченӣ ки ман ба хотири Худованд туро ёрдам кардам, Худованд аҷрша мара ин аллакай дод, буда қиёмат ҳам мегирам. Ай ҷел мега ки хола биё ки барои ту мара дар свет мемонанд, агар ту навӣ мара сведа мемонанд, ман пропискат кардам, ту чӣ хеле холаи Исус, охай барои прописка бирор. Ҳамин занак моро прописка набировар. Ман пропискаро намебирорам. Чӣ коре мехоҳӣ бикунем? Ва мо ай Чечня биромадем. Ами 3 солам наистодем, қариб 2 сол истодем дар пропискаи ӯна. Ба биромадем, баъд ӯзанака гуфт ки ихтиёрора мара дела кардем. Гуфт намебиромаша ай прописка. Моро прописка набировардан. Места гуфт прописка ман. Кай ки гуфт худш хоҳа ва мера мебиромаша. Ин ин қиссае ки мисол ки муқоиса байни пропискае ки одамо мара кардан, и ҷиянам хеле бегона мара мисол ки делааш кардан, чӣ кардан, ай ҷиянам боша хушон байни хушон рафтан акаш хоҳарша ариза дода ки ту холамат қади духтараш прописка карӣ, бугӯш биёя, наоя дар светро мемона. Хел кардан холаш ягон беақлака намефаҳмад. Ака хоҳара ариза дода ба зидди хола. Ин хеле кардиям. Яки зана худаш қати шавҳараш моро прописка кард. На ариза додан, на ҳеҷ, баръакс инёро ариза додан, гуфт ки ман ба хотири Худованд туро ёрдам кардам, Худованд аҷрша дар дунё дод, буда қиёмат медиҳад. Мебинед? Як дар Тоҷикистон ай 2010 то ин вақта ман прописка дар ҳар ҷо мебошам, барое ки ман хона гуфтам шумо надорам. Ай 2010 то 2000 бигем 22 12 сол ман дар ҳар ҷо прописка будам. Дар Душанбе, дар Ваҳдат ягон кас маро ба пул прописка кардаги нест. Ягон кас мисли яъне ҷияно маро таҳдид кардаги нестанд барои прописка. Ки мо туро прописка кардем, биё ки мара дар свет мемона. Ай свети дунё метарсем, свети Худованд қиёмат наметарсем? Наметарсем ай свети қиёмат? Гуноҳ инсонҳо мисли ҷияни ман. Компютеру мусофидона бурдем, хеле балоро дидем ки барои прописка одамо дар свет мемондиянд. Ман ягон бор прописка кардам ки мебинем ки чӣ хел одаме чӣ кор мекунанд. Ина мисол овардам шумода ки барои прописка инсон бо вазифаи болоро гирифт. Ба хотири Худованд кора кард. А шумо чӣ? Шумо одамо таҳдид кардистед барои пропискаи олӣ. Чӣ мегӯям? Дар ватани худам бо. Мара дар ватани бегона худаш мезанад, телефон кард, ҳамсаи духтар мовочаша мезанад. Гуфтам ку 3 сол вай карданша кор озодш кардам. ҳамсаи духтар мовочаша гуфт ки нара, гуфт ман прописка мекунам. Гуфтам мерам, гуфтам ай Чечня, ватанам мерам, нест прописка. Мо мекунем да прописка. Дидем чӣ хел аст? Ҳазрати Юсуф алайҳиссалом бародараш дар чоҳ рафта буданд. Ҳазрати Ҳобила Қобил кушта бародараш. Амара намекунанд ино. Мо ҳам ягон сифат, чӣ мегӯянд, табиати рафтор, ахлоқи пайғамбарро дорем ки мара ихел ситам мекунанд, ихел ҷабр мекунанд, ихел зулм мекунанд. Ки нахо дар ватани худам ман прописка надошта бошам. Ватанам Тоҷикистон. Прописка дар ватани худам надошта бошам. Дар ватани ғайри худам прописка кунам. Дар Чечня мара прописка кунам. Дар ин шаҳри ҳастем прописка надошта бошам. ҷои зист квартира бутонам гирифта. Дар ватани худам ай ҷабри ситами хештаворам на прописка монда бутонам, на зиндагӣ карда бутонам. Дод ай дасти чӣ мегӯм, хештаворо мегӯм ман. Дод бозам дод аз дасти хештаворо.
زنده سلامت باشید. چی میگم؟ подписаться لایک موندن و بلیز فراموش نکنید. میادارم از